салому алейкум духтаро, созе назен саломати хубай нигоҳ кунед. Ма шумода бо як материали фасон овардам. Марҳамат, касе дар кораи доставка дорем. Фақат доставка кати кор мекунем духтаро. Ина касе дар кораи нависен доставкатун кунем. И металликам меган, и материала лазера меган, баъд органзаям, зилайхоям ҳамаи намуд ном дорада ё хулас духтарако. Доставка дар кор бошад нависен 250 сомон як либос шай, яъне 3 метраш 250 сомон. Рангои аҷоибот хушрӯ омадагиай. Ҳозир ма шумода нишон метам кадомаш дар кор мешава. Илтимос духтаракои хушрӯ сурат напрсен. Инами наворма тамошо кунен, скриншот кунен, партоенаи руш. Ина нигоҳ кунен. Доставка мекунантона. Доставщикмон занакай бо дили пир дархост кунен духтаро. Марамат инаи расветкаша бинен чихе хушрӯай. Абаяда, двойкада, платьяда, киртада ҳама. Ассалому алейкум духтаро ва занҳои азиз, ҳар яки шуморо ба кор ба компанияи Faberlic даъват мекунем. Ман зани хонашин ҳастам ва директори компанияи Faberlic. Ҳар 21 рӯз аз ин компания зиёда аз 10,000 сомон маош мегирам. Занҳои азиз, ҳамин номерои WhatsApp-и ман ба нависетон, ман ба шумо ҳамаи он маошое ки ҳар 21 рӯз мегирам нишон медиҳам. Бо шумо суҳбат мекунам, кора дар бораш маълумот равон мекунам. Агар ки ба шумо кор маъқул шавад, ман шумои номнавис мекунам ва ба шумо кора бепул меомӯзонам. Занҳои азиз, омӯзиш ва номнавис шудан бепул аст. Шумо аз хона набаромада баробари корҳои хона, баробари фарзанд нигоҳ кунӣ, боз метавонед ки ҳар 21 рӯз маошҳои беҳтарин гиред аз ин компания. Боз ба ғайр аз ин компания ба мо бонусҳои калони пулӣ медиҳад. Ҳар 21 рӯз маошҳои беҳтарин, боз бонусҳои пулии калон. Метавонед ки аз хона набаромада, занҳои азиз, коча ба коча борҳои Faberlic фурӯхта гаштан дар кор нест духтаро. Як бор дигар мегӯм, кор бо тариқи телефон аст. Асосан мо дар WhatsApp ҳамкорӣ мекунем. Ҳамин номерои WhatsApp-и ман. Метавонед ки маълумоти муфассалро дар WhatsApp аз ман гиред, ба ман суҳбат кунед, шинос шавед. Агар ки шумо ба кор маъқул шавад, ман шумои номнавис мекунам. Занҳои азиз, дар командаи ман зиёда аз 3000 нафар занҳои муваффақ ҳастанд ки ҳар 21 рӯз маоши хуб мегиранд. Ва шумо низ яке аз пешқадамтарин занҳо дар ин компания шуда метавонедтон. Чида хушрӯ мебиёя. Юбкада чизе ки хоҳед, ина иш бо дига цвет диден. Чихе рангакои хушрӯ омадагиай. То охири навора тамошо кунен. Ҳамаша рангоша нишон метам. Ана иша бобинен. Ира арӯсакоям гиран хушрӯ, а? Сафед духтаро, марҳамат, беҳад фасон, светли. ҳамаш рангош хушрӯвай, бои материали бои дар тобистон ба ҳазур мепӯшен духтаро, ҳичи намешава. Сабукакай қафоша нишонтон тимавал. Ина материал новинкаяй, мана қафошинем хеле мебиёя. Материал новинкая духтаро, пешаки гап занумтона, шояд ки ояндада арзон шава, шояд баръакс қимат шава. Барои ҳавай ҳози бори навай, нархи навай, нарша ҳози гуфтестамтона 250 сомон 3 метраш, яъне як либосаш. Хоҳен барои абая гирен, хоҳед барои киртаворӣ. Хулас бинен ира ис сиёҳушқа хушрӯ будаяам бо мана рангои беҳтарин омадагиай. Тамошо бино, аз фурсат истифода барен. Бори новинка ки ҳаст, ҳамаи рангоша ҳозирашда меёбен. скриншот аз шумо яками скриншот карда партифтан аз мо шумода доставка кардан. Ира бинен охи духтаро, и оранжевияй, кирпичнияй. Мана як либоси необычный мекуненда. Ина бинен аҷоиба қасабукакае бо ҳавас мукад хушрӯ духтаро. Мана биёен тамошо кунен, скриншот карда мада партен, доставкатон кунан. Ай пеш бинен, боварӣ дору маъқултон мешава. Ана и оранжевиш, кирпични оранжеви. Ина духтарако нигоҳ кунен, баъд бо метавонед ки ин намуда пар монен, як бор парша монен барои остинош, барои ороиши пешаки кирта. Хулас па цвет ранги худаш бо мегирен, интихоб мекунен. Аҷоиб хушрӯ мебиёя. Мана тамошобинони азиз, мо фақат доставка дорем духтарако. Бори дигар такрорам шава гап занам. Марҳамат, метавонен ки нависен, шумода мо доставка кунем. Ина нигоҳ кунен, и цветчам хушрӯвая, ҳамишам аҷоибай. Баъд ана кирпичниям ранге аст ки мисол ҳама надоранд, хушрӯ меоя, ҳам киртада, ҳам ягон мисол абаяву двойкада. Ана иш боша расветкаи бирӯзову баландаш. Инай паст чай расветкаш, иш бо баландтаракай. Бинен духтарако, ишам хушрӯвай киртада. Марҳамат, пушаймон намешавен. Ҳатман дархост кунен. Ина як материали новинкаи фасон. Ана и светли хушрӯ мебиёя. Кани я бор гирен танада чихе мебиёя. Духтарако фасони бадан. Мана
хоҳен светлиро бисёриё нағз мебудам бо сафеду дама мекушоя рамзи тозагӣ мана хоҳед аз анаи сафедаш ҳама намуд мешава чизе ки хоҳен аз и шумо метавонед дузонен духтарако бинен беҳтарин новинка мана аз пеш тамошо кунен духтарако баъд аз ӯ интихоб кунен хулас тамошобинони азиз бо ҳамин навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем боварӣ дорам ки маъқултон шид хайр саломат бошед то наворҳои оянда